бо муҳимтарин хабаргузоришҳои барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. дар машғарити васеи корӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдусалом Раҳимзода кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди шарҳу эзоҳ қарор гирифта, роҳбарони масъул барои таъмини нақшаи андозҳо ва кам кардани бақияи қарзи андоз вазифадор гардиданд. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварати корӣ таҳти раёсати раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимзода Абдусалом ва дигар масъулин пиромони шарҳу изоҳи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳҳои таъмини нақшаҳои андоз ва кам кардани бақияи андоз дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент мавриди таҳлилу баррасӣ ҷиддӣ қарор гирифт ва дар назди роҳбарони дахтдор вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод, ки бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон борҳо дар таҳрири нав қабул гардид ва барои андозсупорандагон имтиёзҳои хеле зиёдиро таъмин кард. дар назди иштирокчиёни машварати васеи корӣ, муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимзода Абдусалом ба сухан баромад. ӯ таъкид намуд, ки воқеан моҳҳои охир масъалаи бетаваҷҷӯҳии андозсупорандагон нисбати нақшаҳои андоз боиси нигаронӣ шудааст. дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент дар баъзе соҳаҳо аз ҷумла соҳаи кишоварзӣ то ба ҳол бақияи қарзи андоз коҳиш наёфтааст. муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз роҳбарияти нозироти андозсупорандагон, раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, соҳибкорон қотиёна талаб намуд, ки онҳо бояд талаботи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъиян риоя намоянд ва барои таъмини нақшаҳои андоз бо тамоми имкониятҳо саҳми хешро гузоранд. аз тарафи роҳбарияти нозироти андози шаҳри Панҷакент таъкид гардид, ки воқеан баъзе масъалаҳо ва мушкилот ҷо доштанд ва онҳо албатта ҳалли хешро меёбанд ва андозсупорандагони шаҳру деҳоти Панҷакент барои таъмини нақшаи андоз ҳаматарафа кӯшиш хоҳанд кард. дар хотимаи машварати корӣ, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба роҳбарияти кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои чунин таваҷҷӯҳ ва баргузории чунин як машварати корӣ арзи сипос намуд ва изҳор дошт, ки роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои иҷрои нақшаҳои андоз, ки як пояи рушди иқтисоди кишвар ба шумор месозад, равона мекунанд. ба муносибати рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи нақша чорабиниҳои комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент конфронс таҳти унвони «Конститутсия роҳнамои зиндагӣ» доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. конференсияи илмӣ назариявӣ бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони «Конститутсия раҳнамои зиндагӣ» бо иқдоми Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, Кумитаи иҷроии шаҳрӣ ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент доир гардид. конференсияи мазкур дар толори Кохи Фарҳанг баргузор гардида, дар он раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси миллии Маҷлиси олии
ملی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده، معاون رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد فردوس سلیموف، معاون رئیس شهر پنجکند صنعت طاهرزاده، فعالان حزب و دیگران اشتراک داشتند. چاره‌بینی با صدا دادن سرود ملی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده. رئیس کمیته اجرایی شهری مراد شکرزاده سخن نمود و حاضرین را به مناسبت این سنه تقدیرسازی ملی شادباش گفته از دستاوردهای حزب خلق دموکراتی تاجیکستان و ماهیت کانستیتوسیا چنین گفت. در صحیفه اولی کانستیتوسیا گفته شده است که ما خلق تاجیکستان قسم جدا نشونده جامعه جهانی بوده، خود را در نزد نسل‌های گذشته حاضر و آینده مسئول و وظیفه‌دار دانسته، تأمین صاحب اختیاری دولت خود و رشد و کمال آن را درک نموده، آزادی و حقوق شخص را مقدس شمرده، برابر حقوقی و دوستی تمام ملت و خلقیت‌ها را اعتراف کرده، بنیاد جامعه عدالت پرور را وظیفه خود قرار داده، همین کانستیتوسیا را قبول و اعلام می‌نماییم. یادرس می‌شویم که کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان سنه 6 نوامبر سال 1994 در رأی پرسی عمومی خلقی قبول شده است. این گفته ها را معاون رئیس شهری پنجکند صنعت طاهرزاده ضمن صحبت خویش بیان نمود و از مهمیت آن حرف زد. در ادامه باشد چند نفر از اشتراکچیان از قبیل دیرکتور کالج آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند خالوف جاوید، راهبر دفتر مطبوعاتی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند شیرینشاه نوراللهیف، کارمند کتابخانه مرکزی پروین محمدی و مدیر کافدره تاریخ و حقوق دانشکده آموزگاری تاجیکستان کامران حاجیف درباره کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان و نقش و مهمیت آن معروضه نمودند. در آخر 25 نفر زنان و جوانان کسب و کاری گوناگون که از سنه 9 ایون تا 15 اکتبر سال 2023 مکتب ذخیره کادرهای نزد کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند را از روی برنامه پیش بینی شده ختم نمودند، با دیپلم سرفراز گردیدند و چند نفر اعضای فعال حزب با نشان علوچه معارف و افتخارنامه وزارت معارف سرفراز گردانیده شدند. ادامه برنامه در دایره همکاری‌های جمهوری تاجیکستان با کشورهای خارجی در شهر باسانیای پنجکند نمایش فروش مال و محصولات جمهوری هندوستان تشکیل و برگزار گردید. گزارش دیگری برنامه ادامه این موضوع است. با دستور دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و اقدام پالاتای صنعت و سودای جمهوری تاجیکستان در کاخ فرهنگ شهر پنجکند نمایش فروش مال‌های هندوستان افتتاح گردید. در مراسم افتتاح معاون رئیس پالاتای صنعت و سودای جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد مراد جان عمرов، نماینده شرکت VA اینترنشنال هندوستان وسیم خان، معاون رئیس شهر پنجکند صنعت طاهرزاده، نمایندگان دایره‌های صاحبکاری و ساکنان شهر و دهاتی پنجکند اشتراک نمودند. باید گفت که در این نمایش فروش نمونه‌های محصولات استحصال این شرکت با نفوذ جمهوری هندوستان از قبیل لباس‌های زنانه، مال‌های گوناگون آرایشی، رفاهی، خواجگی، طبابتی و نوع‌های چای مشهور هندوستان به ساکنان و مهمانان شهر پیشنهاد گردید. हम लोग पहले भी आ चुके हैं पंजागंज में और अच्छा ما با این نمایش آمدیم که دوستی تاجیکستان هندوستان از کده بیشتر خوبتر شود. ما مالهای آوردیم که در اینجا مقصد لباسهای زنانه، آرایش‌هایی که برای زن هست، همون محصولاتایی که مقصد در زندگی به کار میاد، همون چیزا ما آوردیم. ما میخواهیم که مقصد دوستی تاجیکستان هندوستان از کده خوبتر و بهتر شود. ما انشالله در آینده از این کده مقصد مالهای بهتری نمیبیاریم، پیشنهاد میکنیم. با ما خیلی پسند آمد شهر پنجکند، به نهایت شهر نقص، زیبا، انسانای خوب دارن، خوش معامله هستند. प्यार मिलता है पंजागंज से भी.
дар даврони соҳиб истиқлолӣ ҷумҳурии тоҷикистон самти илму маориф ва фарҳангро яке аз самтҳои афзалиятнок шуморида дар ин самт ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи худро бо шарикони хориҷии хеш ва ниҳодҳои созмонҳои хислати гуногун дошта ба роҳ мондааст. дар доираи сиёсати муваффақи хориҷии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки бо роҳнамоии пешвои муаззами миллат роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳандозӣ мекардад, бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон робита ва ҳамкориҳои судманд ба роҳ монда шудааст. ташкили чунин намоишгоҳфурӯш ва дигар чорабиниҳо барои ду давлат саҳифаи наверо дар таҳкими муносибатҳои дуҷонибаи миёни ду кишварӣ ба ҳамдӯст боз карда ба рушди ҳамкориҳои фарогир дар тамоми соҳаҳои имконпазир ба манфиати халқамон мусоидат хоҳад кард. бояд гуфт ки ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷумҳурии ҳиндустон бо кӯшишҳои тарафайн дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, сармоягузорӣ, иҷтимоӣ ва тандурустӣ, фарҳангию гуманитарӣ, ҳарбӣ ва амниятӣ, инчунин дигар бахшҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо рушд меёбанд. густариши ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ бо ҳиндустон яке аз самтҳои афзалиятноки муносибатҳои дуҷониба ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки аз ҷумҳурии ҳиндустон ба тоҷикистон асосан маҳсулоти гӯшти, қаҳва, чой, доруворӣ, ҷавоҳирот, таҷҳизоти тиббӣ ва маҳсулоти насоҷӣ низ ворид мешаванд. растаниҳои шифобахш ва меваи хушк низ маҳсулоти содиротии тоҷикистонро ба ҳиндустон ташкил медиҳад. хотиррасон мешавем ки намоиш фурӯши молҳои ҳиндустон дар шаҳри панҷакент то санаи 9 ноябри соли ҷорӣ идома меёбад. дар ҷамоати деҳоти саразми шаҳри панҷакент ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта ба истифода додани наздик 20 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. аз ҷараёни корҳои ободонӣ дар ин деҳот ҳамкорони мо Далери Бозор ва Исмоил Холов гузориш медиҳад. таваҷҷӯҳ намоед. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 121 деҳаи бостундеҳи деҳоти Саразм соли хониши 2023-2024-ро хотирмон оғоз намуданд. зеро барои онҳо бо дастгирии ҳукумати кишвар шахсони саховатпеша ва саҳми худи сокинон бинои нави таълимӣ бо шароити муосири омӯзиш сохта ба истифода доданд. ҳоло дар ин муассиса 495 хонанда таҳсил мекунанд. дар ин ҷо ҷиҳати соҳибкасб ва соҳибҳунар намудани хонандагон таваҷҷӯҳ зоҳир гардида дар дарсҳои технологияи меҳнат ба хонандагон нозукиҳои дузандагӣ омӯзонида мешаванд. من با minnatdori با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان minnatdor خیلی کلان بیان میکنم که همون مکتبی نو را به ما ساخته داده است که این مکتب شرایط خیلی نقص دارد. من در آینده این مکتب را ختم نمودم آموزگار شده به خلق خدمت کردن را نیت دارم. дар деҳаи Абдусамад бошад сохтмони мактаб дар марҳилаи охир қарор дорад. дар ин ҷо ки деҳаи навбунёд аст, сокинон тасмим гирифтанд ки бо дастгирии соҳибкорон муассисаи таълими нав бунёд кунанд. муассисаи мазкур аз 12 синфхона иборат буда, масъулон ният доранд ки бо бунёди биноҳои ёрирасон онро то оғози соли хониши 2024-2025 сохта ба истифода дода мушкилоти хонандагонро бартараф намоянд. ҳамчунин дар ин деҳа аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ корхонаи истеҳсоли хишти пухта сохта ба истифода дода шудааст ки метавонад дар таъмин намудани иншооти сохташаванда бо маҳсулоти худи саҳм гузорад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент бунёди зиёда аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст ва баҳри бунёди иншооти ба нақша гирифташуда яке аз маҳсулоти лозима ин хишт мебошад ки дар ин ҷо аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёди корхонаи хишти пухта ба роҳ монда шудааст ва соҳибкори маҳаллӣ бо ворид намудани таҷҳизот аз хориҷи кишвар ба истеҳсоли хишти хом машғул аст ки яке аз маҳсулоти лозима барои бунёди иншооти ба нақша гирифта шудааст.
таҷҳизоти корхонаи мазкур аз хориҷи кишвар дастрас гардида дар рафти истеҳсолот вобаста ба мавсим аз 20 то 30 нафар бо ҷои кор ва маоши хуб таъминанд. соҳибкор ният дорад ки марҳила ба марҳила фаъолияти корхонаро зиёд карда дар ин баробар шумораи коргаронро низ зиёд намояд. дар идомаи корҳои бунёдкорӣ сокинони деҳаи Якасада тасмим гирифтанд ки дар якҷоягӣ барои деҳаи худ аз масофаи 7.5 километр оби нӯшокӣ дастрас намоянд. оби мазкур бо қубури қудраш сад оварда шуда баъди он 2300 нафар сокинони деҳаи Якасада бо оби нӯшокӣ таъмин мегарданд. сокинон иҷрои ин гуна амалҳои ободонӣ ва созандагиро аз файзи истиқлолият ва сулҳу оромии кишвар дониста ният доранд ки дар дигар корҳои ободонӣ низ саҳм гузоранд. чандин сол боз ҳамин масъалаи оби нӯшокӣ мардуми ҳамин Якасадаба анча мушкил буд. мо ҳамин сарҷам шудем, мардум мана турбои полиэтилене харидем. оби нӯшокӣ барои мардум мунтазам мешавад. замини мо бисёр ҳамеш лалми хор рафтааст. ҳаминои обод кара, боғ кара, ангурзор кара, як обод кара шуб халқ манфаатша бинад. сокинони деҳаҳои Чиларча ва Томирӣ солҳои пеш 3 километр роҳро тай намуда ба деҳаи ҳамсоя барои гирифтани кӯмаки тиббӣ мерафтанд ки акнун ин мушкилии онҳо бо ба истифода додани хонаи саломатӣ дар ин деҳа бартараф мегардад. сокини яке аз ин деҳаҳо як қисмати замини назди ҳавлигиашро барои бунёди хонаи саломатӣ тӯҳфа намуда сокинон сарҷамона дар бунёди он саҳм гузоштанд ва акнун корҳо дар ҳоли анҷомёбӣ мебошанд. умуман дар деҳоти саразми шаҳри Панҷакент бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди 19 иншоот дар соҳаҳои гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз 9 тои он ба истифода дода шуданд ва дар 10 тои он корҳо идома доранд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.